ба ҳама салом тамошобинони азиз, хуш омадед бори дигар ба канали мо. Ҳозир анами паплиное ки мебинед ҳамашон тоза паплинои туркиян, сангои дизайнерски, сангошон калонай. Ина бинед чӣ хушрӯай. Туркиёда камтарак санги майда задагиян, ҳамаш қариб санги калон қати дизайн кардагиян. Нархошон 380 будан. Анай гилмайдое ки ҳастанд ино ҳамашон санги дождик доранд. ҳамаш паплинои тоза якум сорти турецки. Нархошон 250-280 сомонӣ. ина марҳамат, агар дар кор бошад мо доставка дорем. имрӯз дертарак бо видеои дарозтараш меброя аз анами паплинои туркӣ. метавонед тамошо кунед ва аз он ҷо интихоб намоед. ина қисми болоем ам хел нархошон 280 сомон, сангои дождикдораш. доставка дорем. мо ба русия рақамома дар рӯи экран мемонам, рақамои ватсапа. метавонед дар он нависед, бо доставкара ма пратар худам мефаҳмонамтона. видеоро аз корвон тарафи пажарка 012 дуюм ряд ма ба навор гирифтагим. ҳами дуконе ки ҳозир ма ба навор гирифтагим ҳамаш паплинои туркиян. интизор бошед дигари видеошам. уҷада қариб 5 минутай ҳамаш ҳамхе турецки паплин.